салом, тобисон мавсими тӯю арӯсӣ мебошад. Аксари ҷавонони муосир баъд дар тӯяшон мехоҳанд бо ҳамсари худ ба ягон кишвар ба сайру сайёҳат ба қабли моҳи асал бираванд. биёед аз ҷавонон ва сокинони кишвар пурсон мешавем, ки моҳи асали худро дар куҷо ва чӣ гуна гузаронидан мехоҳанд. Салом алейкум. Шумо ба кадом кишвари хориҷӣ барои истироҳат рафтан маҳсул ҳастед? Мальдивы. Шумо тозира оиладор ҳастед? Нет, не там. Баъд оиладор шудан бо ҳамроҳи ҳамсар ба моҳи асал ба кадом кишвар Мой асал, медовый месяц. Наверное, эти Гавайи и Мальдивы тоже. Или Испания. Всегда хотела туда поехать. ба ҳамроҳи оилаи худ дар куҷо моҳи асалро гузаронидан мехоҳед? рости майдаким шуғл доштам ки ба оилаи худам ба шаҳри Париж рафта Франсия рафта моҳи асали хидмат гузаронам. Шумо рӯзи оиладор шудед? Не ҳозир. Ният ҳаст? Ният ҳаст ҳамин сол. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Шумо ба ҳамроҳи оилаи худ ба куҷо моҳи асалро гузаронидан мехоҳед ки? плануда ка оянда да насиб боша ягон Дубай, Америка. Хай бо мебинам ка насиб тағдир дач се боша. Ҳозир оиладор ҳастед шумо? Не ка ҳозир аста. Ният даст ка ма бояд бигире. шумо баъд аз издивоҷ кардан бо ҳамсари худ ба кадом давлат ба моҳи асал рафтан мехоҳед? ма баъди издивоҷ кардан бо ҳамсарам ба шаҳри ба давлати Англия рафтан мехоҳам, шаҳри Лондон. баъдои 2-3 сол пас. тамошобинони азиз, дар охири рӯйдост мешавем ки сомонаи оилатиҷӣ тамоми мактабҳо, лагерҳо ва истироҳатгоҳҳое ки мехоҳанд кӯрихро равнақ бахшанд ба ҳамкорӣ даъват менамояд.